салом алайкум дӯстон, ҳазор равад ҳамаи шумодам. ҳар касе ки дар ҳаминҷа самгузорӣ кард, бетараф набуд. ҳар рӯз инстаграми маро пайгирӣ мекардем ки хонаи Мусафед чӣ шуд, чӣ хел шуд, ака Мансур тезтар мо наворша тамошо кунем. дӯсто, бародаро, апаву хоҳаро, ҳазор равад ҳамаи шумодам, мардуми даст ба хайр ки бетараф набуден ва боварӣ карден асос дар ман ки ман ҳамин иқдома то охира хушрӯ ба анҷом расонам. Споридем иншоалло имрӯз 13 октябри соли 2024 қариб 4 моҳ давом дода. Ай моҳи июн буд, май сар кардем. Сентябр уже 4 моҳ. Иҷа рости гап моҳи Рамазон буд. Ҳамин ҳамсояшон сабаб шуд ки гуфтан, оилаи маро гуфтан ки бораен ҳамин хонаро бинен. Оилаи ма омад дид хонаша ки гуфт ки ҳолуш рости гап беяд безе бая бораен ай ҳолуш ба хабар шам. Шумо да ҳаматон асос раҳмат гуфтанем. асос ки мо хонаи як ниёзманд метавонем хирсандӣ даровардам. мо як коре мекунем ки ҳамин зиндагии ҳамин мардак ба дастгирии шумо ва ба хости Алло ҳамин зиндагии мардак алӣ шудем имрӯз. ҳамин рӯз ки мехост ки соҳиби хона шава, хонаи замонавӣ соҳиби замонавӣ шуд, ҳамаш ба дуои шумо ва ба хости Алло шудакам. Баъд бисёр вақт ман меомадам мегуфт ки мада як телевизор биёр, телевизор фақат калима телевизор гуфт, намедонам хаки ба фикрам оилатон бисёртар ки ягон сериал тамошо мекунад. Ман ахбори Тоҷикистона бифаҳмам ки чӣ гапай дар дунё, мисол як мисол дар хона бишинӣ ҳеҷ гап намебуроем, хати касалиё буромаданам оқина я боша як чиза дидаисти бо хирсанд мешавед, мисол бо дигаргунӣ мешавед. Зинда бошед. ҳазор раҳмат худо шумодан дастгирӣ кард, дастона дуруст карди, худо айда зиёдат саргузорада дастошон дар падарашда, мадарашда, модарашда раҳмат кунад. гузаштагоншонро шоистаи ҷаннат кунад, файзу баракат шава, ободӣ макон шава. ранги ҳамин хона гулгулшукуфон боша хонашон. Аллоҳу акбар. Дӯстон, баъд уже баъде ки уже телевизор корус буд шуд, техника корус буд шуд, ва Мусафед мара як рӯз дига омад гуфт ки хай ман хонама сохтам гуфт ва гуфт ки ман чӣ кор кунам, ман намедонам чӣ кор кунам. Мусафед дар душанбе газет мефурӯхт, бале? ҳар рӯз рафтан омадан, рости гап худо мефаҳмем ки аз ҳисоб ки исор даҳанда, ай исор душанбе, ай душанбе ҳар рӯз рафтан омадан дар синни сол ва дар хона се бемор ёра нигоҳ кардан хеле мушкил аст. Давлати тенҷо амонӣ дода ки дар ҳамхали замона мо метавонем хонаи ниёзманда ҳамакаса якҷо шуда аз як гирибон сар бароварда дастгирӣ кунем. Асос ҳамин. Ба гуфт ки ман чӣ кор кунам? Гуфтам чӣ план дорӣ, чӣ кор дорӣ? Гуфтам ба гуфт ки чӣ гуфтӣ мана? Гуфтӣ мошина чӣ? Мошин дар кори халқа хизмат кунам, ба Мусафед ҳамин балиса барам, исусу мошинда мисвор мекунам, яташ свор намекунам. ҳамин гира кунам, дидам да ҳамин ғажмда мебиёра ки ҳам як аз ман свор намекунам. ман ният доштам ки як так мошинча дошта бошам ки ҳамин Мусафеда барам, бо биёрам, ҳамин хеле кунам. гуфтам ҳамин як ҷо муҳтоҷ бишава, муҳтоҷ як кас нашава, худам барам биёрам. як каса мерай, ака намешава, инси намебарам, уси наме, ё шаҳрда документам надорам, ё документом натоғрия ми мақсади кор. ана ҳозир мисол хушрӯ шуд ки мисол мебарам як ҷо духтурш мебарам, я поликлиник, я обследование ба ҳазур меистам, мисол давид момун намекунад, намеҷиқа ки мисол ман бестам ҳамиҷада, мисол кор ман буд мекунам, мисол личенаша мегирам, табобатша мегирам, мебиёрам дар ҷо мисоли хирсандем. ҳазор раҳмати худо шумо. ҳамин шумо ҳастед, даста дароз карди ҳамин кор медон як чия ки бисёр мардум дар ҳамин саҳифаи инстаграм менависанд ки намеша хона сохтмон карда. якимш хос ба хотири Алло ва Аллоро бовар доштам ки иншоалло ҳамин хонаи мардак буд меша. ва рости гап ҳар рӯз дар хона ман рости гап кори дига кади банд будам, баъд ҳар рӯз мегуфтам хонамагӣ мегуфт ки бара кори ҳаминро ки ман гуфтам безвақт шуд мерем мекунем. ба омадем дидем рости хай хонаш дар ҳолати безе буд, зиндагӣ дар ҳолати безе буд ва ба дастгирии шумо асос гузоштем, бовар шумо мода кардем ки омадем хонаи Мусафеда сохтем. ва Мусафед имрӯз соҳиби хонаи замонавӣ, соҳиби мошин ки метавонад бемороша бара биёра, беморхона, метавонам хизмат кунам
ба мафтумаре барои мардум хизмат мекунӣ ба зиндагиро чӣ қадр пеш мебарӣ ба гуфт ки дар ҳамҷа медколлеҷа пеш дода медколлеҷа гуфт мақсад як хизмати халқа кунам ки мисол барам биёрам мисол ҳамон мардумам айман ризо бошада мақсад ҳама мардум мада хайр кардагай ини вай кардагай мисол аймон розӣ бошам мебарам мебиёрам як кас раҳмат мадам гӯям мегумда як кас дигам даст дароз кунам мегум ки як кас кӯмак кунам ҳар касе ки мебари хизматша мекунӣ одамое ки сум доранд мери хизматшуда мекунӣ метавонӣ аз зиндагӣ ризқи рӯзид мерам дигар иншоалло душанбеда мера ки газет фурӯша пешти як беморо наздиктар кор кунӣ хонара нигоҳ кунӣ ва ман барои шахсоне ки дар ҳамин иқдом самгузорӣ кардам бетараф набуданд дар ҳаққи мо дуо карданд видеоро сторис карданд ҳама блогерое ки дар ҳамҷа катин буданд якҷо ҳазор рават ҳамаи шумо якм ки сама дар ҳамҷа гузоштам вақте ки мо интернета партофтем ман номашон наметавонфт махфиай ҳама одам занг зад рости гап 126 дона арматури 18 мо рӯй кард зиёда ай 12 сон симент рӯй кард қариб 6 куб тахтамо рӯй кард як қимат чиз рӯй кард рости гап одамо омадан монолит рехтан бепул 251 000 сомон ҷамъоварӣ шудага ин пули ки дар картаи Сбербанк Душанбе Сити алиф и фақат сумое ки дар карта ҷамъ шудага ва одамое ки омадаган қолин курпача телевизор техникаи хонаро додаган абоя додаган люстроро додаган пардоя дар трезора цементи монолитро ин чизо ҳамаш дар ҳисоби ин пул нестай иро ҳамаша дар дасти ака ҳамаш ҳисоботаш ҳастай ҳар як пули гузаштаги тинкати ҳисоботаш дар дасти худаш ҳаст ман чӣ гуфтаним як бор дига дӯстон бародарон рафиқон апау хоҳарон аз ҳамин корро дур нашавен дар ҳамин корро ҳамавақт якҷо бошен вақте ки мо ҳамакаса аз як гирибон сар мебурорем мо тезтар як хонаи ниёзманда ба анҷом мерасонем ё хонаша ё ягон коре ки камбудӣ дорад илтимос аз шумо мекунем вақте корҳои хайра мебинем бетараф набошем самгузорӣ кунем якҷо бошен ва ҳазор раҳмат барои миллати мардуми тоҷик ки ҳамавақт дастгирӣ мекунанд ҳама корҳои хайра мусафед розӣ агон кас қарзор ҳастӣ ҳамаро пула додӣ як коре ки анҷом надодагӣ дорӣ пулша гирифтагӣ ура ки анҷом худат метӣ ӯ дар план набуд рости гап ҳавора худаш анҷом метӣ як кор тамом ҳазор раҳмат як бор дига падару модарон дар раҳмат дӯстона дароз кардӣ файз баракат хонадонтонта шавад ранги ҳами хонаи мо ҳамеша сафед бошад гулдор бошад файз баракат шавад хайротон ба даргоҳи худо қабул шавад чизи ният дорӣ ҳама вақт амалӣ шавад аллоҳу акбар ҳазор раҳмат ҳамаи шумода ва боқӣ дар амони аллоҳ бошед